ассалому алайкум дӯстони азиз. дӯстон, як муроҷиат ба ҳар яки шумо. ҳамин сурате ки мебинед дар рӯи экран, ҳамин модарамон касали бениҳоят вазнин аст. дар айни ҳол дар шифохона ягон шахсе надорад ки ба он шахс кӯмак кунанд барои оператсия пули албатта хеле калон лозим аст. барои кӯмак кардан ҳар як мусулмон аз шумо илтимос мекунам ки чанд пуле ки чӣ қадаре ки метавонам ба ҳамин рақамҳое ки дар экран маълум ҳаст, карта сибербанк ҳаст, 10 рубл аст ё ки 1 рубл аст, чӣ қадаре ки метавонед кӯмак кунед. 0 0 1 1 1 2 2 2 3 3 3 4 4 4 5 5 5 6 6 6 7 7 7 8 8 8 9 9 9 10 10 10 11 11 11 12 12 12 13 13 16 14 14 14 15 15 15 16 16 16 17 17 17 18 18 18 19 19 19 20 20 20 21 21 21 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 30 30 Си 40 40 Чили 50
50 50 60 60 60 70 70 70 80 80 80 90 90 90 100 100 100 200 200 200 300 300 60 400 400 400 101 101 101 102 102 102 103 103 103 104 104 104 105 105 105 106 106 106 107 107 107 108 108 108 109 109 100 110 110 110 111 111 111 30 40 50 60 70 80 90 100 200 300 400 101 102 103 104 105 106 107 108 109 110 111 500 500 50 600 600 60 700 700 700 800 800 800 900 900 900 1000
тысяча, ҳазор, 2000, 2000, 2000, 3000, 3000, 3000, 4000, 4000, 4000, 5000, 5000, 5000, 500, 600, 700, 800, 900, 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, 6000, 6000, 6000, 7000, 7000, 7000, 8000, 8000, 8000, 9000, 9000, 9000, 10000, 10000, 10000, 1 миллион, 1 миллион, 1 миллион, 1 миллиард, 1 миллиард, 1 миллиард, 2 миллион, 3 миллион гуфтани бошед, 2 миллион, 3 миллион, 4 миллион, 5 миллион. Фақат ҳамин рақамҳои аввалро мемонед. 1 2 3 4 5ро аввал мемонед ва миллионро дар давом. Ягон хел тағйир намеёбад. дар миллиард низ ҳамин тавр аст. хуб дӯстони азиз, дар ҳамин ҷо дарси мо ба охир мерасад. дарсе ки ҳар яке шумо пурсида будед ҳар рӯз дар таги комментариҳо ки кай дар бораи ҳамин рақамҳо числоҳо мебаред гуфта, мана ин рақамҳои ҳисобӣ аст. боз рақамҳои число ки яъне датаҳо аст, аз якум, дуюм, сеюм, чорум, панҷум, инро низ мебарорем худо хоҳад дар рӯзҳои наздиктарин. албатта бо дастгирӣ бо лайкҳои шумо иншоалло худо хоҳад дар рӯзҳои наздиктарин вай дарсро низ мебарорам. хуб агар шумо дар канали мо то ҳол обуна нашуда бошед, ҳатман обуна шавед. хайр. дӯстони азиз, мехоҳед ки забони русиро хеле зуд омӯзед? ин тавр бошад, аз аудиокитоби мо истифода баред ва бо кӯмаки ин китоб забони русиро омӯзед. китоби мо аз грамматика, словар, разговорник, диалогҳо ба забони тоҷикӣ ва ба забони русӣ иборат аст. китоб барои ҳама телефон мешавад: андроид, айфон, планшет ва ҳатто ки дар компютер низ истифода бурда метавонед. агар хондани китоб ба шумо маъқул набошад, агар шумо метавонед аудиои ӯро гӯш карда ин китобро пурра омӯзед. барои харидорӣ кардани ин китоб ба ҳамин номере ки дар экран маълум аст бо тариқи вотсап телеграм, имо, вайбер муроҷиат кунед. агар маълумот ба шумо камтарӣ кунад, ссилкае ки дар описани ана ҳамин видео ҳаст, аз ҳамонҷо шумо дар бораи китоб пурра маълумот гирифта метавонед. мо интизори дархостҳои шумо ҳастем.